дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азиз. имрӯз мо тасмим дорем ки дар нашри навбатӣ барномаи хатсайр ки аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳоди шумо мегардад ба деҳаи арақчини ноҳияи Барзоб ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат сайёҳат анҷом диҳем ва бо таъриху фарҳанги ин деҳаи Барзоб аз наздик шинос шавем. бо ин хатсайр моро ҳамроҳ бошед, меравем. ҳамин тавр мо аз шаҳри Душанбе дар остонаи ҷашни байналмилалии Наврӯз ҳаракатро оғоз кардем. роҳи мо тавассути кӯчаҳои рангоранг ороёфтаи пойтахт ба самти Варзоб мерафт. бо баромадан аз ҳудуди пойтахт манзара тадриҷан тағйир меёфт. биноҳои баландошона ҷои худро бо талу теппаҳои барҳаво иваз карданд. сайёҳон дар роҳи сафар аз тамошои манзараҳои гирду атроф баҳравар мешуданд. роҳи мо ба самти деҳаи Арақчин печутоб мехӯрд ва ҳар як гардиши нав манзараи тозаеро ошкор мекард. ҳар қадар ки боло мерафтем, ҳамон қадар манзараҳо аҷибтар менамуданд. теппаҳои сабз, чарогоҳҳои кушод ва аз дур пойтахт. аз ин ҷо манзараи зебое ба шаҳри Душанбе кушода мешавад. ҳамин тавр мо ниҳоят ба деҳаи Арақчин расидем. ҳангоми сафари худ ба деҳаи Арақчин, сайёҳон нахуст ба осорхонаи шоири халқӣ Саъдулло Рабиӣ ташриф оварданд. ин гӯшаи фарҳангӣ гарчанде хоксорона ва хурд бошад ҳам, бо ёдгориҳои пурқимати зиндагӣ ва эҷодиёти шоир ғанӣ гардидааст. роҳбалади осорхона, пири рӯзгордида ва огоҳ аз таърихи маҳал Мурод Каримов меҳмононро бо ҳар гӯшаи ин осорхона шинос намуд. дар осорхона намунаи ашъори шоир, китобҳои нашршуда, дастхатҳои аслӣ, аксҳои таърихӣ ва дигар ашёи шахсии ӯ гирдоварӣ шуданд. Саъдулло Рабиӣ яке аз шоирони тавонои охири асри 19 ва ибтидои асри 20 буда, на танҳо бо шеъру сухан, балки бо саҳми бузургаш дар ободии зодгоҳаш низ маъруф мебошад. Мурод Каримов ки худ набераи шоир аст, бо меҳру муҳаббати зиёд солҳои тӯлонӣ барои ҷамъоварии мероси гаронбаҳои шоир заҳмат кашидааст. ҳар нигораи осорхона ба гуфтаи ӯ якпораи аз таърихи Арақчин ва илму фарҳанги мардуми тоҷикро инъикос мекунад. сайёҳон бо шавқу завқ ба тамошои осори шоир пардохта, аксу наворҳои хотиравӣ гирифтанд. дар поёни боздид Мурод Каримов ба меҳмонон китоби намунаи ашъори мунтахаби шоирро тақдим намуда, умед ба он баст ки осорхонаи Саъдулло Рабиӣ таҳти таваҷҷӯҳ қарор гирифта барои беҳбудӣ ва рушди он иқдомҳои мушаххас амалӣ хоҳанд шуд. خاطر گرامی داشتی همین شاعر سعدالله ربیعی چند 5-6 سال باز آثارخانه به کار سر کرده است. آن چیزی که در همین آثارخانه وجود دارد همش از آن شاعر است. مردم و نسل حاضره، خوانندگان مکتب بیشتر وقتها آمده کتاب میخونند، رسمشو میبینند، بعضی چیزهای بازیافته را تماشا میکنند. از آثار شاعر همیشه خلق با خبر شده است همیشه و میخواهیم که باز هم آماده مرحمت به آثارخانه ما بیایم بینن چیزی که لازم است با آنها فهمانده میتونیم. дар идомаи хатсайр мо бо роҳнамоии Мурод Каримов ба болотари деҳа роҳ пеш гирифтем.
ин деҳа ки дар оғӯши дашту теппа ва кӯҳҳои баланд ҷойгир шудааст бо табиати сабзу хуррам ва манзараҳои дилфиребаш мафтункунанда аст. арақчин на танҳо бо табиати зебояш балки бо расму оин ва анъанаҳои қадимияш низ шӯҳрат дорад. андешае ҳаст ки номи деҳа баргирифта аз он аст ки минтақаи ҷойгиршавиаш ба тоқии хосе монанд аст. ин сарпӯш одатан хурд ва мудаввар буда белаба аст ва ба сари шахс зич мечаспад. арақчин маъмулан аз матоъ ё дигар маводи нарм сохта мешавад ва дар фарҳангҳои гуногун аз ҷумла тоҷикон, ӯзбекон ва халқҳои дигар ҳамчун як ҷузъи либоси миллӣ истифода мегардад. он барои пешгирӣ аз арақ кардани сар ва муҳофизат аз офтоб истифода мешавад. барои чӣ арақчин мегӯянд? арақчин ин худи якчанд намуди таъриф дорад, маънидод кардан мумкин аст. яке аз он маънидоди он ин аст ки солҳои пеш дар ин ҷо шахсоне ки сафар мекарданд бо аспу харакиву дигар дар ҳамин ҷо аспошон мебастанд ки арақи онҳо қоқ шавад, яъне арақ мечиндастанд ҷои салқимро ки дафъои оянда ва мо ҳаракат мекунем асарҳои этнографиро, кишваршиносиро зиёдтар ташкил на фақат ба арақчӣ, ба ғузғар, ба дигар қишлоқҳои дараи Варзов ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон. дар остонаи ҷашни наврӯз ва баҳор сокинони деҳа ба поккориву сафед кардани хонаҳои худ машғул мешаванд. мо низ шоҳиди он шудем ки сокинони деҳа деворҳои хонаҳоро бо оҳак сафед карда ҳавливу боғҳои худро тоза мекарданд. ин анъанаи аҷдодӣ на танҳо рамзи покизагӣ балки таҷассумгари эҳтиром ба фарҳангу суннатҳои аҷдодӣ мебошад. дар болотари деҳа мо аз нимпайкараи шоир Саъдулло Рабиӣ дидан кардем. пас аз ин роҳбалад моро ба масҷиди таърихии деҳа роҳнамоӣ кард ки дар мавзеи дучанора қарор дорад. ин масҷид номи худро аз ду чанори бузурге гирифтааст ки дар ҳавлии он қад афрохтанд. чанорҳои таърихӣ бо шукӯҳ ва азамати худ сайёҳонро ба ҳайрат оварданд. тибқи гуфтаҳои сокинони маҳаллӣ синни ин дарахтон ба 500 сол мерасад. сояи бузурги онҳо ва партави нурҳои офтобе ки аз байни шохаҳо мегузаштанд як манзараи аҷибро ба вуҷуд оварда буданд. сайёҳон дар зери чанорҳо бо шавқ аксҳои хотиравӣ гирифтанд ва аз ҳавои софу ороми макон ҳаловат бурданд. сипас мо аз масҷиди кӯҳнаи деҳа ки ҳанӯз соли 1872 бунёд гардидааст боздид намудем. ин масҷид бо кандакориҳои зебо ва нақшунигори ҳунармандонаш диққати ҳар бинандаро ҷалб мекунад. сутунҳои аз чӯби чанор сохташуда дару сақфи бо нақшҳои миллӣ ороиш ёфта ва ҳунари нафиси устоҳои он замон аз таърихи бои меъмории тоҷикона дарак медоданд. ин минтақа ба ман бисёр писанд омад. осорхона ва масҷиди деҳа дорои таърихи хоси худ ҳастанд. соҳиби ин осорхона ба ман таъссуроти бузург бахшид. яъне бубинед ки вай дар ин сину сол ва тамоми умр маълумоту шеърҳо ва осори шоирро ҷамъоварӣ кардааст. дар осорхонаи шоир зиёд осореро дидан мумкин аст. нигоҳ накарда ба он ки деҳа на чандон бузург аст, соҳиби осорхона мебошад ва дар худ осори боқимондаро дар ҳолати хуб нигаҳдорӣ менамояд, то меҳмонон омада бубинанд ва бо осори шоири халқӣ ошно шаванд. дар идомаи хатсайр пас аз шиносоии амиқ бо таъриху фарҳанги деҳаи арақчин мо ҳамроҳи сайёҳон ба сайругашт ва қадамзанӣ дар кӯчаҳои ин деҳаи зебо пардохтем.
чун қадам мезадем муҳити орому осоишта ва манзараҳои ҷаззоби деҳа ба мо эҳсоси сабукӣ ва роҳат мебахшиданд. дар навбати аввал мо ҳамроҳи гурӯҳ аз осорхонаи шоири халқи рабиӣ дидан кардем. пас дар доираи хатсайр ба масҷиди деҳа омадем, ки ба гуфтаи мардуми маҳаллӣ ҳанӯз соли 1872 бо супориши амир олимхон бунёд шудааст. он вақт ӯ ба ин ҷо омада мафтуни табиати зебои деҳаи Арақчин мегардад. ана ҳамин гуна маконҳои таърихиву ҷолиб на чандон дуртар аз пойтахт ҷойгир шуданд. деҳаи Арақчин таърихи хеле тӯлонӣ дорад. чанорҳое ки дар саҳни масҷиди деҳа қад афрохтанд таърихи зиёда аз 500 сола доранд. яъне дар доираи як хатсайр мо тавонистем ҳам бо таъриху фарҳанг, ҳам бо мардуми маҳал ва ҳам бо табиати зебои минтақа шинос шавем. ҳангоми сайругашт чашми мо ба дарёчаи афтод ки аз миёни деҳа гузашта бо садои худ ба муҳити оромона ҳусни иловагӣ мебахшид. маълум шуд ки ин дарёча аз силсилаи шашраҳое ки 2 километр болотар аз деҳа ҷойгиранд сарчашма мегирад. оби софу шаффоф аз болои харсангҳо ҷорӣ шуда ба поён мешоранд. ин шашраҳо метавонанд яке аз нуқтаҳои ҷаззобу диққатҷалбкунандаи сайёҳон бошанд, зеро манзараҳои дилфиребу мусаффои он ҳар бинандаро мафтун месозад. ин дарёча аз миёни деҳа гузашта ба симои маҳал рангу таровати тоза мебахшад. лек хуб мебуд сокинон соҳили онро тозаю покиза нигоҳ медоштанд. об волотарин неъмати табиист ва яке аз унсурҳои поксозу дар ниҳоят манбаи ҳаёт мебошад ва ҳифзи он вазифаи ҷонии ҳар як шахс аст. сафари таърихиву фарҳангии мо дар деҳаи Арақчин бо таъссуроти бою рангин ба анҷом расид. деҳаи Арақчин бо таърих ва табиати зебояш дар хотираи мо боқӣ монд ва бовар дорем ки ин сафари таъссуротбахш барои ҳар нафаре ки ба ин ҷо меояд як таҷрибаи нотакрор хоҳад буд. биёндагони азиз, дар ҳамин ҷо нақди навбатии барномаи хатсайр ки аз ревизияи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардуми шумо гардид ба поён мерасад. ёдовор истем ки имрӯз мо сайёҳате доштем дар деҳаи Арақчӣ, ноҳияи Барзоб ва дар ин сайёҳат мо бо таъриху фарҳанги ин ноҳияи кӯҳсор аз наздик ошно шудем. Ба инак аҳли гурӯҳ назди нақлиёт ҷамъ омадам ва инак роҳ пеш мегирем тараки шаҳри Бисонде.